салом, хабарҳои муҳими радиои Озодиро аз рӯзи чоршанбе 4 март ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. додгоҳи Исмоили Сомонӣ имрӯз Умеҷон Солиҳов, як шаҳрванди Тоҷикистонро дар узвияти созмони мамнӯи гурӯҳи 24 гунаҳкор ва ӯро ба 17.5 соли зиндон маҳкум кард. баъди озодшавиаш аз зиндон ӯ 4 сол ҳақ нахоҳад дошт ки бо тиҷорату савдо машғул шавад. додрас ба ҳангоми қироати Солиҳовро барои рон кардани сохти конститутсионӣ, таҳқири раиси ҷумҳур ва ҷалби шаҳрвандон ба иттиҳодияҳои ҷиноӣ муҷрим донист. вале Умеҷон Солиҳов як рӯз қабл аз эълони ҳукмаш ҳам худро бегуноҳ эълон кард ва гуфт ки ҳеҷ гоҳ узви гурӯҳи 24 созмоне ба раҳбарии соҳибкори фирори Умаралӣ Қувватов набудааст. муддати 10 рӯз ба шикоят ба коллегаи судӣ ба корҳои ҷиноятии суди шаҳри Душанбе меорем. бинем ки чӣ гуна қарори судӣ мебарад. баъдан ба риёсати суди шаҳри Душанбе коллегаи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон да меорем. мин баъд шикоятҳои назоратӣ ба прокурори генерали ҷумҳурии Тоҷикистон бароварда навишта мешавад ва охирон мо ба комитети оғози ба ҳуқуқи инсон муроҷиат мекунем. бар пояи маводи парвандаи ҷиноии Умеҷон Солиҳов, сокини ноҳияи Ваҳдат, тобистони соли гузашта дар як гирдиҳамоии гурӯҳи 24 дар шаҳри Новосибирски, Русия иштирок карда ҳукумати Тоҷикистонро ба фурӯхтани замини кишвар ба Чин муттаҳам ва президентро танқид кардааст. сокинони манотиқи марзии вилояти Суғд бо Бодканди Қирғизистон аз пайдо шудани патрулҳои мусаллаҳи қирғиз дар маҳалли зисташон изҳори нигаронӣ мекунанд. гаштугузори сарҳадбонони мусаллаҳи Қирғизистон дар канори ҷамоати овчи қалъачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз дирӯз ба ин сӯ мушоҳида шудааст. ба гуфтаи сокинони маҳаллӣ, сарҳадбонони қирғиз иборат аз 3 нафар мусаллаҳ бо аслиҳаи калашников аз кӯчаи маҳаллаи Баҳори, деҳаи овчи қалъача қадам мезаданд. ин дар ҳолест ки дар душанбе даври нави музокироти аъзои баландпояи комиссияи байни ҳукуматии Тоҷикистону Қирғизистон барои баррасии масоили марзӣ ба кор шурӯъ кард. ҳайати ба раҳбарии муовини нахуставазири Қирғизистон Абдураҳмон Маматалиев то 7 март бо ҳамкоронашон дар Тоҷикистон гуфтугузор мекунанд. дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон соли гузашта чандин бор задухӯрдҳову муноқишаҳое ба қайд гирифта шуд ки дар натиҷа 3 нафар кушта ва даҳо тан маҷрӯҳ шуданд. Муҳиддин Кабири, раиси ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон, аз курсии парлумон бенасиб мондани ин нирӯи мухолифинро на ҳамчун як фоҷиа, балки чун як оғози марҳилаи нав қабул мекунад. ин ҳизб ки аз умдатарин нирӯҳои мухолифин дар Тоҷикистон ҳисоб мешавад, дар интихобот 1.5% овозҳоро ба даст овардааст ки ба гуфтаи аъзояш тақаллубӣ ва ғайривоқеӣ аст. аксарияти курсиҳо дар парлумон насиби ҳизби ҳокими халқи демократӣ шуд. Муҳиддин Кабирӣ дар суҳбати ихтисосӣ бо радиои Озодӣ гуфт, натиҷаҳои интихоботро эътироф намекунад. мо аллакай дар баёнияи худамон изҳор кардем ки ин як интихоботи ношаффоф ва ғайри озод буд. натиҷаи онро эътироф нахоҳем кард ва вобаста ба ҳамин шароит ва бо ҳамин воқеияти ҷадид кори худро идома хоҳем дод. ба тафовут аз Муҳиддин Кабирӣ ва ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон, барои аввалин бор ба парлумони Тоҷикистон узви ҳизби демократ роҳ ёфт. тибқи натиҷаҳои пешакии комиссиони интихоботӣ ба тарафдории раиси ҳизб Саидҷаъфар Исмонов дар Фархор беш аз 77% райдиҳандагон овоз доданд. дар Тоҷикистон бархе бо ишора ба моҷароҳои дохили ҳизбии демократҳо, раҳбарият ва ҳайати имрӯзаи ин созмонро сохтаи ҳукумати Тоҷикистон меноманд. худи Исмонов дар интихоботи соли 2013 дар баробари Эмомалӣ Раҳмон яке аз номзадҳои президентӣ буд. дар як суҳбате бо радиои Озодӣ Саидҷаъфар Исмонов гуфт, барои пирӯзии вай дар интихоботи парлумонӣ ҳеҷ муомилае сурат нагирифтааст. чун ман зодаи ноҳияи Фархор ҳастам, дар онҷа баъди мактаби миёна як соле кор кардам. хуб мара мешиносанд ва инчунин баъди масалан интихоботи президентӣ ҳам дар онҷо хеле чӣ гӯям як нуфузи масалан як сиёсӣ дар онҷо пайдо шуд ки мардум эътибор доданд ва ман 100% бовар доштам ки аксарияти масалан овозҳоро мегирифтанд. бо фарорасии баҳор дар вилояти Хатлон мавсими шикори кабк оғоз ёфт. кабкшикор дар кӯҳҳои ҷануби Тоҷикистон то 14 апрел идома мекунад. иҷозати шикори кабкҳоро ҷамъияти шикорчиёни вилояти Хатлон содир кардааст. шикорчиён кабкро зинда аз тариқи гузоштани дом ба даст меоранд.
иҷозати расмӣ танҳо барои шикори 500 кабк дода мешавад. Кабки ба дастафтода баъдан ба бозор бароварда мешавад ва баъзеаш дар кабкҷанг ҳам ба кор меравад. дар ҳоле ки кабкҷанг ва дигар навъҳои мусобиқаҳо бо истифодаи ҷонварони дастиро суннати қадимаи мардумӣ меноманд, фаъолони ҳуқуқи ҷонварон аз азият шудани ҷонварон ва ҳам мавриди қимор қарор гирифтани онҳо интиқод мекунанд. гузориши муфассали видеоиро дар ин замина ва видеову хабарҳои бештарро аз сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам замимаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ пайдо кунед.